ассалому алайкум бародарони азиз, шумо блоки тоҷиконро тамошо карда истодаед ва мо видеоҳои шавқовар ва муфидро эҷод хоҳем кард. шаҳрҳои қадимтарини тоҷикон. ҳар як миллат шаҳри худро дорад. масалан, амрико, Вашингтон ва Нью-Йорк, русҳо, Москав ва Санкт-Петербург, ҳиндуҳо, Деҳлӣ ва Бомбей. мо тоҷикон ҳам офаридаем шаҳрҳои худро, аммо онҳо ҳозир ба мо тааллуқ надоранд. ин шаҳрҳо Бухоро, Самарқанд, Герат, Кобул, Мазори Шариф, онҳоро тоҷикон таъсис карданд, вале онҳо ба ӯзбекҳо ё афғонҳо тааллуқ доранд. ای دلو جانم سمرقند، ای دلو جانم بخارا، تاجیکستانم سمرقند، تاجیکستانم بخارا. тавре ки мегӯянд, мол аз касе нест, ки дар даст дорад, аз касест, ки соҳиби он аст. зиёда аз 80 сол гузаштааст, ки ду шаҳри бузурги тоҷикон, Самарқанду Бухоро, дар замини ҳамсояамон Ӯзбекистон воқеъ аст. шаҳри Тошкент зиндагӣ мекарданд. албатта вай забони ӯзбекӣ ёд мегирифтанд. ин Самарканд шаҳри тоҷик бари ҳама. имрӯз дар қаламрави Тоҷикистон якчанд шаҳрҳои қадимтарин ҷойгир шудаанд. ин шаҳрҳо Ҳисор, Истаравшан, Хуҷанд, Исфара, Кӯлоб, Конибодон, Панҷакен ва ғайраҳо мебошанд. шумораи умумии тоҷикон тақрибан 20 миллион нафар мебошад. дар қаламрави Афғонистон тоҷикон бештар истиқомат мекунанд ба назар аз худи Тоҷикистон. дар Афғонистон беш аз 12 миллион тоҷикон, дар Тоҷикистон бошад беш аз 8 миллион. дар қаламрави Ӯзбекистон тибқи маълумоти расмӣ 2 миллион тоҷикон сукунат доранд. тоҷикон на ӯзбек, на қирғиз, на қазоқ, ин тоҷик аст. тоҷик ин маънои онро дорад, ки томили тоҷ яъне тоҷдор мебошад. тоҷикон як мардуми махсус мебошанд. бародарони азиз, тоҷикон таърихи бузург доранд. таърихи худро хонед ва ҳамавақт сарбаланд бошед. бо ҳамин видеои мо ба охир мерасад. агар маълумоти мо барои шумо писанд омад, лайк пахш карданро аз ёд набароред ва ба шабакаи мо обуна шавед.